ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки шумо хуб ҳастед. Бар шумо саломатии хоҳон ҳастам. интизори хабарҳои нав ҳастед. навро то охир тамошо кунед. имрӯз душанбе 7 апрел $100 баробар ба 1089 сомонӣ ва инчунин 100 евро баробар ба 1192 сомонӣ. бародар ва хоҳаре ки навро тамошо кардести, айти чизе намерава. дар ҳамин видео якта лайк бумон, ба канали мо подписатсия ка. раҳмат барои дастгирӣ. худованд аз шумо розӣ бошад. ва мегузарем ба курси рубл. 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза ба 126 сомону 50 дирам баробар шид. ноумед намешавем. иншаалло ки рубл боло мешавад. ҳамин ҳолатшам ҳолати хубай. одамо 104 сомон майда карданд. салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. танҳо бо тариқи ватсап ба ин бародар суҳбат кунед. ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор.